салому алайкум дӯстони беҳтарини ма. Ҳама ҳақсозен хубен, фарзандотон хубанд. Ҳама каса хуш омаден ба видеои имрӯзаи мо. Раҳмати Аллоҳ ки мара мепурсен, беҳад гапои хуб менависонед, суроғ мекунед. Ҳама ҳақтон миннатдорум, ҳаматонро дӯст медорум. Дӯстони азиз, видеои имрӯзаро тамошо кунед. Мумкин да шумо маъқул мешава, камтаракам боша, вақтон хуш мешава. духтаракҳои хушрӯи ма, видеои мара медонам ёд мекунен, интизор мешен. хай чӣ хеле ки медонен чанд қаштагия ма да ҳамаи канал активна нестам. каналымда беҳад хеле сустӣ кардестам, видеои кам партофтестам. духтаракҳо, умедворам ки мара мефаҳмен ва дастгирӣ мекунен видеора. духтаракҳои хуби хушрӯи ма, имрӯз ма шуморо бо компанияи бонуфузи Фаберлика тавсия метиҳем ки апаи шаҳри Нисоҷон кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. ба фикрам ки апаҷони мара аллакай ҳаматон мешиносем, барое ки ягон блогере нест ки ира реклама накуна. ай пешрафтагиша, ай коргари беҳтарини Фаберлик будагиша ҳар рӯз реклама мехараву реклама мекунаша. духтаро, компания Фаберлик беҳтарин компанияе ки духтаракҳо 21 рӯз пас ойлик мегиранд. ойликҳои хеле 1000 сомон 2000 сомон не, беҳад ойликҳои калон мегиранд. духтаракҳо, шуморо метонен ки хитонда бовар кунен, апай мада бинависонен, бидроин қатиш кор кунен, беҳтарин маошҳоро бигирен. беҳад як зани хубай, меҳрубонае, кора ба тамоми нозукиш мефаҳмонатон, ёрдамтон мекунад, то директорира ёрдам мекунад, ба қуллаҳои баланд мерасен ва ҳамаи орзуакотонро ба компанияи Фаберлик амалӣ мекунен. духтаро, Фаберлик дурӯғ нестай. агар ки Фаберлик дурӯғ мешид, ин қадар занҳои тоҷик кор намекарданд. худтонда бовар кунен, бидроин қатъи апаи ма кор кунен, бовар кунен, пушаймон намешин. беҳтарин корае. духтаро, беҳтарин наставника тавсиятон додестам. духтаракҳои хушрӯи ма, бидроен, бинависонен, шумо да кора мефаҳмонанд, бепул регистратсия мекунанд, то директорӣ ёрдам мекунанд. айноми канали ма салом расонед, шумо да фаҳмотар, хушрӯтар меомӯзонанд кора. духтарои хушрӯи ма, бисёр савол метиҳен ки мадинҷон чиба дига активна нестӣ, чиба камнамоӣ, ягон мушкилӣ дорӣ? алҳамдулилло ки ягон мушкилӣ надорам. ҳамин қадаре ки ютубам як бор маҳкам шид, омада нашидак, бо телефон маҳгум кардам. чӣ хеле ки медонен духтаро, хайнам хеле корро шид. духтарои хушрӯи ма, дига видео карда натонистам. ҳама и видеора нидав накардагим, дар телефони мардакам будан. ина шуморо партофтестам, тамошо кунен. духтаро, ҳаматон да тамошои хуб, лайк модана фаромӯш накунен. мадинаи шумо, қатъи шумоае. духтаро, баъд як канал баромадагиай, номаш Мадина Таҷичка. ҳаматон савол метиҳен ки мадинҷон ҳамун туи? Не, у канали ман нестай, у каси дигар. инам хеле духтаро, ман як канал дорам, ҳамаи шумо медонен, канали Ёсаминҷонай. баъд дигар канал надорам. духтаро, иҷоза Самарқанд рафтем қатъи шавҳарам. инам хеле ами самолёте ки мо шудем, самолёти нав буда, якум рейсиш буда, баъд дар аэропорти Самарқанд. инам хеле рақсу бозиву ҳам хеле пешвоз гирифтан. шуморо камтаракӣ навор кардам, азизони дилам. духтаракҳои хушрӯи ма, шумо чӣ ҳол дорен? дар чӣ кору бор машғулен? ҳама ҳаққисозу хубен? мара ёд накардем, видеои мара ёд накардем. ватсапи пешинам, чӣ хеле ки гуфтам, удалид шидак. и ватсапа қай одамо намедонен. бо номер омада тай комментария мемонам ки кадомитон ёдам карден, ягон гапам дорен ё ки нашод реклама, дар ватсапи навам бинависен. духтаракҳо, ҳама ҳақтона ранги апаву хоҳар, модар дӯст медорам, барое ки беҳтаринен. дар ҳама ҳолат қатъи ма будагиен. духтаро, фикр мекунам ки ами вақтое ки дер видео мекунам, ами вақтодам шумо мара мефаҳмену видеоҳома дастгирӣ мекунем, пайгирӣ мекунем, тамошо мекунем. анам хеле духтаракҳо. ва дӯстони азиз, савол метиҳен ки аями блогеро кира тамошо мекунӣ, кира дӯст медорӣ? ай блогеро яъне ки нами занҳои тоҷик. ма духтаро, апаи Ситораро дӯст медорам, ҳурматиш мекунам. беҳад як зани меҳрубонай, як зани хубай, чени апаи калони маҳай, бовар кунен, беҳтарин инсонай. ма единственни ҳамура видеоша дӯст медорам, худшам дӯст медорам, тамошош мекунам. духтаро, духтари хубай. Ситора гуфтам, вале мегӯян кадом Ситора? Хон влог. духтаракҳо, апаи Ситораҷона дӯст медорам, ҳурматиш мекунам, ҳамаи видеоша тамошо мекунам, подписчик шум.
анам хеле хай ҳамаи занои тоҷика тамошо мекунам, ҳамашона видеошона тамошо мекунам, лайкам мемонам, не ки ака бисёртар ҳама дора ку маҳқули дил. Ма хонблок апай стораҷона дӯст медорам. Ба духтаро фелеш дама маҳқулае ки копировать намекуна, ами чиза ма ганда бад мебинам. Копировать намекуна, айру як кас намегира. Сама сабои айда ами хидшай, ай хидаш ҳичка намесӯза, айру дига кас намегира. Беҳтарин ай мегӯн ку ай вақте ки канал кушодагиай ман мешиносумша, ман рекламаш кардагим аму вақта беҳтарин инсонай, ҳамқа меҳрубонай, хубай. Хайнам хеле духтаракҳои хушрӯи ман. Инак фаҳмидем ки кира ма ай занои тоҷик дӯст медорам, тамошо мекунам. Ҳамаи занои тоҷик беҳтаринанд, мошоаллоҳанд, ҳамашона ҳурмат мекунам. Мама лайфа видеоша тамошо мекунам, зани меҳрубонай, беҳтаринай. Инам хеле духтаракҳои хушрӯи ман. Ҳозир бисёрштагиам хеле видео мекардагиё ҳамаш беҳтаринанд. Бояд мо якдигармона дастгирӣ кунем, тамошо кунем, лайк бимонем мисол. Хай бо ҳар кас вибри хичай кира тамошо мекуна намекунаву ман шахсан ҳамашона тамошо мекунам, ҳамашона ҳурмат мекунам. Касе ҳурмат мекуна, ҳурматш мекунам. Инам хеле духтаракҳои хушрӯи ман. Видеоро тамошо кунед, лайк модана фаромӯш накунед. ҳама ҳақтона дӯст медорам аз барои Аллоҳ. беҳтаринои маян шумо. Чанд таотон ватсап пешинада менависен, хафа мешен ки ҷавоб наметӣ. духтаро ватсапи навма бо мегӯм ки мемонам, ватсапи навам да бинависонед, ман ҳамаи шуморо ҷавоб метам. Тамошо бинам. духтарои хушрӯи ман, ҷа навора ба охир мерасонам. худованд ҳама ҳақта нигаҳбон бошад, ак ҷое бошен, сиҳат саломат бошен, хушбахт бошен, соҳиби фарзандои бисёр шавен, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен. беҳтаринои ман. хай то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон бошад.